агар шумо дар канали мо якум маротиба ҳатман подписатсия кунед ва зангулачаро зер кунед то аз видеоҳои нави мо бохабар бошед. ин амҷа пеш гусалача омадем. Гусалачаро хеле шид надидем, ёдиш кардем. Гусалачаи мамо ай меглежа дили ёрам намонада. дӯсти азиз, марҳамат. ассалому алайкум меҳмонои азиз, хуш омадед. 8 май баҳори наврӯзӣ муборак бошад. худо шаҳр худо раҳмат кунад, худо ҷаношона раҳмат кунад, пуррашон пилла кунад. بیا کلاه ارزان میریم 25 سم تا در خونه را چرباخی بالا چرباخی بالا چنار بلنده چرباخی بالا چرباخی بالا چرباخی لالا چرباخی بالا چرباخی لالا چرباخی بالا چرباخی لالا چرباخی بالا چرباخی لابا. замона дар муддати 30 сол чӣ тавр дигаргун шуд. моддаҳои соли 1990 ин модда солҳои 2000 ремед камтарак аз нов поён фаромад. моддаҳои 2010 ёв ҳама ёвски мерем дискотека. ана ин буд барои ҷавонои моддапараст. 2020 омадеста, тайёритонро бинед. моддаи нав. غزال تاخ 18 август 02 пеши тобути туда оча гиря кадаме рафта ҳушуштеч хоҳарчаи майдакит гиря кадаме камуоша падару қав када мебардошт тобути тура ма медидум марги тура мекана кушум гӯё ма гинагорум ма тура куштум ма тура меҳр додам нигоҳ када натонистум ҳамаш айби ма буд ки хотири ту шидум тобути тура бардошташа бурдаша сини мазор нолаву дод ашком шаш қатор ай пушти ту давиду пойлич пуоб шидан мазор давидум расидум дар пеши мазор ҳуяй дари мазор дар пешим 3 соати вақт ма сура хонум барои ту ҷон ай дастим наёмад бикунум дар хушбахтиро надида хову бурдак бар барои арӯсум ин репи ман барои арӯсум хаҷаҷон буд ки дар тоҷикистон мо ҳаёти ширини худмонро гузарондему бози дар ҳаёт нестад.
치바 시대 모다 치바키라 디간 함마 비디오다 치바키라 치바 메간 함마 조다 치바키